Дар як қишлоқи калон як та магазин да? Як та ёфт маҳкам аюш. Уш махинем я магазин коз медурем. Зур када. Ҳама чӣ дошта ку? Меҳмонӣ меян чӣ мегиран ай магазини шумо? Пага бозор мерам, зангум загане брам охи. Узбекӣ гам зане? Тоҷикиро медонӣ, на? Мо меҳмонӣ омадем, чӣ барем мақсад гуфтем, барам кун як мақсад. Тухм мебарем. Зангум фарқ харидани закона бош. О, Магазинтон 7000 6000 сапулита, сапулита. Нима короче. Печенье мечени. Детский кукуруз пукуруз. Собун шампун. Свет дорим шумо постоянно? Света басай, мерасам. Хай химон нахрем, я тайга биёрам. Хуб, химон офе. Амҷа меҳмон омаги? Хонаи ки? Намедонам. Хонаи Абдулҳамид. Хонаи кишон. Ин ҳамҷа. Сомон равған, 10 сомон дута прайник, 6 сум динамит пичин бо 6 сум динамит. Чупа-чупс ҳисоб. 3 сум чупа-чупс. 3 сум чупа-чупс, 4 та кукуруз, 4 та кукуруз. 11 сум қанди сафед, 14 сум дута маска, бо 8 сум набот. Тоҷикӣ ҳисобш кун. Тамом? Ikki marta hisob qildiz. Akarashka pakarashka. Яса чанд сум? Мипсими ёбте. Яса сум ёбте. Ман сум айгам ёрате. 6 сум ҳам ҷода барам кофтим. 6 сум инирате. Ман туя 7 сум айтам баз чут. Ёки бо қапида. Чанд сум меша? Мараҷон. Ина гирифтем рафтем. О, пови чӣ нагирифтем неки? Бародарони азиз, дар Бишкент анами мағоза, я мағоза то баъз пешашда параболический антенна буда. Дарунашда пури ҳамаи чӣ буда? Чизе ки бугӯй будааст. Тухм будай, мирғ будай. Пакетошона бини, ай хандар асус мешавад. Мегӯм дар сахова диққат чиз нест дар магазина. Созай, созай хай. Хайна харид кардам рафтасем майда майда ози ку бурем даш чӣ мешавад бо мақсад мебинем. О. Чӣ мерем ку чӣ хеле шида тағара ёфтем бирем ку. Ай сара таға кофтесем. Коем коем ҳол меорем. На бародаро, хоношо ина.